Торговый центри Next омадем мо, подписчикон. Ҳамон чи бихӯрем. Завтрак накардем. Подписчиком, мо торговый центрда ош заказ кардем. Ош 37 сомон. Чака, салат, лимончой, нимта килча. 80 сум шид ҳамаш. 80 сум ӯзбеки. Аммо 80 сум монда. Бинем. Чӣ бамазза метавам. Подписчико, ман намедонам чи. Инҷа бишинам, а? Бисмиллах. Хушхабар, дӯстони азиз: дуюм каталоги соли 2025 сар шуд ва барои касоне ки нав регистрация мешаванд, корро сар мекунанд, первый шага мегзаранд, барои новичоко анами чизоро туҳфа додеста Фаберлик. Набори женский бьюти кафе, хто медонен, парфюмуш, дезодорант, гель для душаш, ё ки хоҳем, барои мардако мужской ҳам хеле туҳфа мешава. Подписчико, ба фикри на выбирай да, фора мужской мегиред, фора женский. Ба фикри ма, ки женский бигиред, барои худтона истифода барен, шавҳаротон худшон бихаранд. Ана баъд, дӯстони азиз, кадом компания инам хеле туҳфаҳои зур метиҳад ба фикри шумо? Фаберлик, фақат Фаберлик инам хеле туҳфаҳои зур метиҳад, бо дастгирии тарафи наставница, директор мешава, ки ёрдам мекунанд, корро хушро мефаҳмонанд. Ва Инстаграму Ватсапа мемонум, метавонед ки нависед, мо шуморо корда қабул мекунем. Зану духтарҳо, нависед, мо кора шумода ёд метиҳем. Чандин бор шуд, ман шумода гуфтаистам ва як бори дигар мегӯям, ки Фаберлик официально дар Тоҷикистон уже 15 сол зиёд шуд, ки кор кардестай. Маҳсулотоша ҳаматон медонед, чӣ хел качествоаш нағзай, российскийай. Ҳамон чизе ки ай бозор, ай магазин мерем, мехарем, яхе чизое ки подделкаҳанд, ана чи сифаташ безебай, чем уро ай Фаберлик харем, ӯ состара. Ай Фаберлик качествоаш зура, чизи Россия хуш мебурора, российский рой мекунанд мода. Ҳам нархаш дастрас ай, подписчико, ҳам арзон ай ҳамон чизе ки ай бозор мехарем. Бисёриҳо ку, подписчико, Фаберлик дар кор намекунанд, не ки чизоша ку, маҳсулотоша истифода мебаранд барои хонашон. Трезашӯак, посудашӯак, дегшӯак, плиташӯак дора ку, ҳамин чизоро истифода мебаранд, подписчико. Ана доказать кардан не обязательно да, ҳама худаш медонад Фаберлика качествоаш чӣ хел зурай. Ана агар шумо фикр кунед, ки мо ҳамон чиза мехарем, дар хона истифода мебарем, Фаберлик мода подарка метиҳа, бо ойлик метиҳа, фаҳмидед? Барои чӣ мо арзон мегирем? Барои чӣ продукция арзон? Барои ки мо регистрация шудагем, прямой ай ҳамун фабрика мебиёяд, подписчико, ҳамун маҳсулот. Мо ки регистрация шудем, мода уже арзон, скидка қатӣ мебиёяд ай фабрика, ай ҷош, барои ай завод. Баъд, дӯстони азиз, ами ширкати Фаберлика уже ҳама мешиноса, ҳама медона. Уже шарт неста, ки доказать ки фаҳмонем. Кама как хушрӯ фаҳмонди ки уже любой кас розӣ мешавад, ки кор дадроя, подписчико. Барои ҳамаи касе ки мехоҳад ранги ма, ина ранги наставница, ранги мо, вообще ами группаи мо, командаи мо пешрафта шава, зиндагиша алиш кина, ай қарз парз буброя, соҳиби хона шава, марҳамат, биёен командаи мо, ҳама каса мешинем, кор мекунем. Подписчико, кор осонай, командасозӣ на самом деле осонай, просто шумода поддержкаи наставник дар корай. А Юсупова Ситора ҳамон касе ки реально мехоҳад кор кунад ку, ёрдам мекунад, поддержка мекунад, подписчико. Барои ҳамин фикр накарда, сразу Ватсапда биҷиқен, ссылкаи прямой. Охи, дасти ман намераса, мегу бовар намекуне, даҳани бечорара. Ина ака, мо дар боло партова. Ю. Ина бича. Ана. Что? Ма охирон бор шутра медонед дар куҷо дагим? Дубай сафари дада боло шиштагим, сурат гирифтагим. Ина пони чи? Аспча. Пони, пони. Ё ихара? Тарсондем. И пони ё хар? Ки медонад? Ина лошадь. Ина лошадь буда, дидед? Майдача. Зур будай, подписчико, адреналин. Гӯшум ҷун буде. Ҳайҷо биромадем. Dinozavr olamiga kiramiz. O'tirmaylik unda. Mana bu eshigini oldirib turaylik.